дуруд мегӯем ба шумо тамошобинони азизи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. манзури шумост нашри навбатии барномаи сайёҳии варзишӣ бо як сайёҳати ҷолибу хотирмон ба маконҳои ғайриоддию асрорангези ноҳияи шаҳри нав. биандагони азиз, ҳоло пас аз тай кардани бештар аз 40 километр роҳ дар масири Душанбе ноҳияи шаҳри нав мо омадем ба мазори Хоҷаи Бодом, ки дар ҷамоати деҳоти чусти деҳаи Хуҷӣ қарор дорад ва тавре ки маълум мешавад, ин ҷо ба яке аз маконҳои зиёратӣ ҳам сокинон ва ҳам меҳмонон аз дохилу хориҷи мамлакат табдил ёфтааст. барномаи навбатии сайёҳии варзишӣ дар ҳамкорӣ бо ширкати сайёҳии ватании Амиртур таҳия мегардад ва моро дар ин сайёҳат як гурӯҳ сайёҳон аз дохил ва хориҷи мамлакат ҳамроҳӣ мекунанд. сайёҳати имрӯзаи мо ҳам хусусиятҳои сайёҳии зиёратӣ ва ҳам хусусияти сайёҳати спелеологиро дар бар мегирад, ки як каме баъдтар мо дар ин бора маълумоти мухтасар низ ба шумо хоҳем дод. моро тӯли сафар ҳамроҳ бошед, меравем. мазори Хоҷаи Бодом яке аз маконҳои таърихи қадимадошта ва мӯъҷизавиест, ки дар он ҷо барои сайёҳату зиёрат то андозаи шароит ҳам фароҳам оварда шудааст. зеро тавре бо суҳбат бо яке аз сокинони кӯҳансоли деҳа маълум гардид, ҳамасола барои зиёрату нӯшидану гирифтани оби шифо ба ин ҷо меҳмонони зиёде аз дохилу хориҷи кишвар меомаданд. оби шифо ба бемориҳои меъдаю ҷигар ва дигар бемориҳои ҳозима дармон будааст. дар канори он боз як чашмаи дигар аз зери чанорҳои қадима баромада меистад, ки ба як ҳавз табдил ёфтааст. ин чашма моҳӣ дорад ва ақидае ҳаст, ки бо нонреза додану тамошои моҳиҳо агар шахс бемории зарпарвин дошта бошад, шифо меёбад. дар паси ин чашмаи моҳиён ғор бо даромадгоҳи хурде ҷойгир шудааст. охири солҳои 50 ва аввали солҳои 60 асри гузашта дар натиҷаи ҳафриёти бостоншиносони русиягӣ ва баъдтар олмонӣ дар ғори деҳаи Хуҷии ҷамоати деҳоти чуст маълум гардид, ки таърихи он то ба 50 000 сол ба давраи неандерталҳо рафта мерасад. аллакай шакли аҷоиби санги ин кӯҳ худ башорати он аст, ки хеле кӯҳан ва шоҳиди ҳодисаҳои гуногуни таърихист. бояд гуфт, ки то ба имрӯз дар ҳудуди водии Ҳисор якчанд ғорҳои табиию сунъӣ ёфт шудааст. аз миёни ғорҳои ёфташудаи ҳудуди водии Ҳисор Булбулчашма миёни сокинон хеле маъруф аст ва дар бораи он ривоятҳои зиёде низ мавҷуд мебошад. инчунин солҳои 2011 ва 2012 дар ҳудуди деҳаи бӯстони шаҳри Ҳисор 2 ғори сунъӣ ёфт шуд. лавозимотҳои аз дохили ин ғорҳо пайдошударо бостоншиносон таҳқиқ намуда муайян карданд, ки ин ғорҳо ҳамчун дайр истифода шуда ба асрҳои 1-2 то милоди давраи кушониён тааллуқ доштанд. ин ғорҳо, ки дар муҳити табиию ҷуғрофии водии Ҳисор ва минтақаҳои атрофи он воқеъ шуданд, на танҳо сарчашмаи бебаҳои таърихӣ ва бостоншиносӣ мебошанд, балки метавонанд як имконияти олии рушди сайёҳӣ бахусус ғорнавардӣ ё худ спелеосайёҳиро таъмин намоянд. сайёҳат дар ғорҳо, ки дар гузашта ҳамчун дайргоҳ, макони зист ва канданиҳои маъданӣ истифода мешуданд, метавонанд ба таҳқиқи бештар ва фаҳмидани таърихи гузаштаи миллатҳо ва фарҳанги қадимӣ кӯмак кунанд. бо ташкил кардани сафари дурусти сайёҳатӣ дар ин ғорҳо, ки тавассути роҳҳои душворгузару танг ва бо риояи қоидаҳои бехатарӣ амалӣ мешавад, метавон сайёҳони ҳавасмандро ба ин маконҳои таърихӣ ҷалб намуд. ин метавонад барои рушди иқтисоди маҳаллӣ ва ҳавасманд намудани насли ҷавон дар бахши муаррифии фарҳанг ва таърихи гузашта манфиатовар бошад. ҳамин тавр пас аз зиёрати мазори Хоҷаи Бодом мо роҳ ҷониби кӯҳе гирифтем, ки дар болои ин деҳа воқеъ шудааст. роҳи борику сангфарш, ки хеле кӯҳна буд, моро ба баландии кӯҳ мебарад. пас аз баромадан ба миёнаи кӯҳ, нақлиёти мо ин ҷо қарор гирифт. аз ин ҷо манзараҳои зебое ба водии Ҳисор пеши чашмонамон кушода шуданд. сайёҳон дар ин макон бо шавқи беандоза расмҳои зиёди хотиравӣ мегирифтанд.
баъдан бо дастурамали роҳбаландон мо ба гирифтану ба бар кардани лавозимоти зарурии сайёҳатамон шурӯъ кардем. ғорнавардӣ, ғоргардӣ ва ё ба истилоҳи дигар спелеотуризм шомили сайёҳатҳои варзишист. Ин гуна сайёҳатҳо дар ғорҳои табиӣ ва сунъӣ ки аксаран таърихӣ мебошанд, баръакси соҳаи илми спелеология танҳо ба хотири шиносоӣ ва тамошо сурат мегирад. шаклу намуд ва хурдию бузургии роҳи ғорҳо гуногун аст. Бинобар ин ҳам дараҷаи душвории чунин хатсайрҳо сабук, миёна ва душвор мешавад. ба ғорҳои номаълум ва ҳанӯз омӯхта нашуда рафтан барои тамошо мумкин нест. бехатарӣ дар ҳама гуна сайёҳат дар ҷои аввал меистад. бинобар ин ба ғорҳои омӯхташуда ҳам беогоҳ кардан, бероҳбалад, танҳо рафтан ва бе лавозимоти бехатарӣ бахусус кӯлоҳи муҳофизатӣ қатъиян манъ аст. инак сайёҳати пиёдагардии мо аз ана ҳамин нуқта оғоз меёбад ва тавре ба мо гуфтанд наздики 1 соат роҳ рафтан лозим меояд, бо албатта бо роҳҳои ноҳамвори кӯҳӣ. аз ин ҷо ба ҳама аҳли гурӯҳ тавре ки мебинед ана ҳамин гуна асудастҳои сайёҳӣ, тоскуло, чароғ доданд ки ин барои намун сайёҳати спелеологии мо зарур мебошад. каме болотар баромада роҳбаландон ба мо дастурамалии муфассал доданд ки чӣ гуна сайёҳат бояд баргузор шавад. онҳо аҳамияти риояи қоидаҳои бехатарӣ ва эҳтиром ба табиату муҳити атрофро таъкид намуда, изҳор доштанд ки сайёҳати мо на танҳо як хатсайри маъмулӣ, балки як таҷрибаи нотакрорест ки метавонад дар хотираҳои мо нақш бандад. Перед началом каждого похода у нас проходит... пеш аз оғози ҳар як саёҳат мо қисмати шиносоӣ бо минтақа ва дастурамали қоидаҳои бехатарӣ ҳангоми саёҳатро бо сайёҳон мегузаронем ки дар вақти он мо ҳатман ба онҳо чӣ тавр истифода бурдани асодастҳои сайёҳӣ, доштани чӣ гуна пойафзол, ба таври қатъӣ напартофтани партоб ва ғайраҳоро мефаҳмонем. махсусан саёҳат дар шахтаҳо қоидаҳои бехатарии худро дорад, ба монанди даромадан танҳо бо кӯлоҳи муҳофизатӣ ва чароғ, зеро ҳангоми роҳ рафтан дар дохил имкон дорад санге аз боло канда шавад. ҳамин тавр барои он ки чунин ҳолатҳои эҳтимолии хатарро то андозае пешгирӣ намоем, бояд ба таври ҳатмӣ ин қоидаҳоро риоя кунем. ногуфта намонад ки дар дохили ғору шахтаҳо кандани сангҳо, фарёд задан ва ба ҳаёти ҷонварҳои он халал расонидан қатъиян манъ аст. ҳадафи мо танҳо рафтан, дидан, аз тамошо ҳаловат бурдан, зараре ба табиат нарасонидан ва боз баргаштан аст. Наслаждаться тем, что ты увидел что-то новое. ҳамин тавр мо бо роҳҳои ноҳамвору нишеби кӯҳӣ аз миёни манзараҳои ҷаззобу рангин гузаштем. тирамоҳ бо тамоми зебоии худ дар ин ҷо ҳукмфармо буд. дарахтони дулонаи хуч бо баргҳои тилорангу сурхи худ дар зери нурҳои офтоб медурахшиданд. ҳавои салқину пок саршори накҳати гиёҳҳои кӯҳӣ буд ва ҳар қадам моро бештар ба афсонаи табиати кӯҳҳо мекашид.
Первый раз, когда мы пришли... албатта чунин саёҳатҳо беогоҳӣ ва мувофиқа шудан сурат намегиранд. маротибаи аввали омаданамон ба ин ҷо бо мақсади таъсиси хатсайр бо табиату роҳҳо ва дар куҷо ҷойгир шудани шахтаҳо, инчунин дар кадом ҳолат қарор доштани онҳо, оё имкон ҳаст барои ташкили хатсайр то куҷои шахта омадан лозим ва то куҷо рафтан хатар дорад. ҳамаи инро ба ҳисоб гирифтем. баъдан бо муассисае ки кони мазкур вобастааш аст барои ташкили хатсайрҳо шартнома бастем. ин барои бехатарӣ ҳам аҳли хатсайр ва ҳам ҳифзи конҳои мазкур зарур аст, зеро дар чунин конҳо захираҳои табиӣ таҳти ҳимояи давлат буда ҳастанд. Принадлежит государству, то, конечно, нужно оповестить. дар ҷарони роҳ мо борҳо истода расмҳои зиёди хотиравӣ гирифтем. ин ҷо ҳар як гардишу ҷой як зебоии хосае дорад. ниҳоят пас аз як роҳи тӯлонӣ мо ба назди даромадгоҳи яке аз шахтаҳои кони аметисти селбур расидем. аз расидан замон даромадгоҳи ин ғори сунъиро акс гирифтани ҳамроҳонамон маълум мешуд ки зиёд мехоҳанд зудтар вориди он шаванд. тамошобиёни азиз, то ба ин ҷо омадан роҳи андакеро ҳам тай накардем ва аллакай ҳамроҳонамон каме мондаам шуданд ва инак бо пешниҳоди роҳбалад мо вориди ин ғор мешавем. ногуфта намонад ки ғори мазкур аслан шахта аст. ин ҷо кони сангҳо бо номи аметист аст ва ин кон яке аз конҳое аст ки айни ҳол коркард намешавад. чанд қадар сол боз дар ин кон ҳеҷ гуна корҳое намераванд. хуб, айни ҳол мо вориди ғор мешавем ва сайёҳати мо дар дохили ғор ин баъд идома меёбад. моро ҳамроҳ бошед. аметист ба гурӯҳи сангҳои дурахшонтарини кварсӣ дохил шуда бештар дар табиат бо рангҳои гулобӣ ва бунафш вомехӯрад. онро дар соҳаи ороишоту сохтмон ва тиб ба таври васеъ истифода мебурданд. кони аметисти селбурро геологҳои тоҷик ҳанӯз соли 1966 кашф карда буданд. ин воқеа баъд аз якчанд даҳсолаи ташкили экспедитсияи геологии помир рӯй дод ки ба тараққиёти саноати маъдании кӯҳи ҷумҳурӣ боис шуд. ҳамин тавр дар харитаи геологии тоҷикистон даҳҳо кони сангҳои нимқиматбаҳо ва ороишӣ ба монанди фирӯза, гранат, лазурӣ, кварси садбарг, авентурин, булури сангӣ, аметист ва ғайра пайдо шуданд. яке аз манбаъҳои асосии истихроҷи аметисти давр дар ҷумҳурӣ кони селбур буд ки ҳоло мо дохили он қарор дорем. роҳ рафтан дохили чунин ғори торику монанд ба нақб каме тарсовар аст. шуморо аз чортараф сангҳои гуногун шаклу гуногун ранг иҳота карданд. дохили ғор тавре маълум шуд танҳо аз як роҳ иборат набудааст ва дар баъзе маврид аз тарафи рост ё чапамон боз роҳҳои дигар пайдо мешуданд ки нури чароғҳоямон на дар ҳамаш то ба охир рафта мерасид. ҳарчанд ҳамамон чароғ доштем, вале эҳсос мешуд ки ин рӯшноӣ ҳанӯз ҳам кам аст. ба ин нигоҳ накарда кӯшиш мекардем то навори зиёдтаре аз дохили ин ғори асрорангез сабт кунем. дар аввали роҳ ба мо роҳбалад аз мавҷуд будани мушҳои паррони дохили ғор гуфта таъкид дошта буд ки ба онҳо халал нарасонем. ҳоло бошад дар болои сарамон мушҳои паррони хобидаро дидем ки дар шифти нақб сарбазамин буданд. чунин мушҳои парронро мо дар чанд ҷои ғор ҳам мушоҳида кардем ки дар ҳар маротиба ҳамроҳонамон бо завқ акс мегирифтанд. аз ҷумла ман ҳам ки маротибаи аввал буд ин ҷонварро аз наздик медидам. пас аз чанди дигар саёҳат кардан дар дохили шахта мо ба охири роҳи асосӣ расидем ва дар ин ҷо аҳли гурӯҳ акси хотиравӣ гирифтем. ҳамин тавр боз ҳамин қадар роҳи омадаро тай карда ба берун баромадем. аз дохили ғор баромадан замон чашмонамон ки ба торикӣ аллакай одат карда буд, инак равшани рӯз чашмҳоро мезад, аммо таъссуроти бардоштаи мо ба ҳамаи ин арзанда буд.
ин бениҳоят хуб буд, зеро ман ҳамеша орзу доштам, ки боре ҳам бошад чунин ғори асрорангезро аз наздик бубинам. доимо вақте филмҳоеро медидам, ки ҳодисаҳояш дохили ин гуна ғорҳо мегузаранд, хоҳишам зиёдтар мегардид. пас аз баромадан аз ғор бошад эҳсоси ғайриоддӣ маро фаро гирифтааст ва сари ҳар қадам мушҳои парронро меҷустам ва барои ин муваффақам шудам. ба ҳама чунин саёҳатро тавсия медиҳам. дар берун ҳаво тоза ва салқин аст. дар ин миён роҳбалад моро барои сафар ба шахтаи нав, ки дар болотар ҷойгир буд, роҳнамоӣ кард. امروز که اومدیم این غاری که برای آمیتیز هستش، چیزی که برای من جالب بود اون بودش که میتونیم هم سنگای خیلی قیمتی رو اینجا تو تاجیکستان ببینیم، همین که یک جایی رفتیم که آب شفابخش داشت، یک چشمه شفابخش داشت و خب این تجربه قشنگی بود و کلا همیشه میگم تاجیکستان خیلی جاها برای دیدن داره که بعد حالا بگردیم تا پیداشون کنیم. کسایی که میان اینجور جاها آدمای شجاعی هستن. мо ба баландии ин кӯҳтепа баромада шоҳиди чунин сангрезаҳои аз кон баровардашуда гаштем, ки дар равшании офтоб ҷило медоданд. санги аметис табиатан ҷилодор аст, барои ҳамин ҳам онро барои ороишот истифода мебаранд. мо ҳамин тавр вориди кони дигари аметиси силбур шудем, ки даромадгоҳаш нисбатан ваҳмангез буд. дар даромадгоҳи он чунин ду ҳавзча аз борони ба наздикӣ борида ба вуҷуд омаданд. ин ҳавзчаҳо, ки дар оби софашон даромадгоҳ инъикос мешуд, ба ғор асрорангезии дубора мебахшид. саёҳат дар шахтаи мазкур низ ҷолибияти хоси худро дорад, зеро ин навбат мо инҷо ба ғайр аз мушҳои паррон боз чунин сангҳои аметисро дидем, ки дар қаъри кӯҳ асрҳо боз ташаккул ёфтанд. ин лаҳза хеле зебо ва хотирмон аст. чунин эҳсос мешавад, ки саёҳат на танҳо як сафар, балки таҷрибаи пур аз лаҳзаҳои гарму самимӣ буда, дӯстиро бо табиат ва ҳамсафарон бештар кардааст. оинисо, як нафар ҳамроҳи мо аз Эрон, таъссуроти бардоштаашро чунин баён намуд. خیلی دوست داشتم. همه چیز خیلی قشنگ است. سنگ‌ها خیلی قدیمی هستن و معلوم است که در اینجا خیلی تاریخ داره و ما باید لذت ببریم. خیلی ترسناک بود. هیچی نور نبود به جای اینا. و چند تا حیوان رو دیدیم. در انگلیسی میگیم بات. چند تا بات رو دیدیم و اونا چشم ندارن، فقط با گوش چیزی رو میفهمن. ҳамин тавр бо тамоми ҳаяҷон ва хушҳолии таассурот мо саёҳати худро дар шахтаҳо ба охир расондем. ин ҷо воқеан ҳам як хазинаи таърихи табиат аст. мо боз бо роҳи омадаамон ба доманаи кӯҳ баромадем. тавре маълум шуд, дар ин ҷо то омадани мо масъулони дигари хатсайри имрӯза барои аҳли сайёҳон дар фазои табиати пурсафои кӯҳӣ лағмон омода карданд, ки хеле болаззат омода шуда буд ва ҳоло ки пас аз саёҳат иштиҳо хоб буд, хӯрок ва чойи гарм ҳаловатбахш аст. Погода идеальная именно для
такого небольшого. имрӯз обу ҳаво барои чунин саёҳати пиёдагардӣ ба доманакӯҳ бениҳоят мусоид аст. мо ин хатсайри сайёҳиро бештар дар фаслҳои баҳору тирамоҳ ва баъзан дар зимистон низ ташкил мекунем. Шахтаи аметист миёни сайёҳони дӯстдори кӯҳу кӯҳнавардӣ ва пурасрори он маъруф ва серталаб аст. ин самти нав аст дар соҳа, зеро дар кишвари мо чунин ғорҳо зиёд ҳам бошанд, аммо камшинохт ҳастанд. хатсайрҳо низ қариб ки ташкил намешаванд. ҳарчанд ин намуди сайёҳиро низ ки имконияти табиӣ дорем, рушд додан зарур аст. мо умедворем ки дар ватанамон боз ба дигар маконҳое ки имкони ташкили спелю сайёҳӣ мавҷуд аст ба ҷалби сайёҳон аз дохил ва хориҷи кишвар чунин саёҳатҳоро роҳандозӣ менамоем. яке аз ҳадафҳои мо рушд додани сайёҳати дохилист ва барои ҳамин дар хатсайрҳои мо бештар сайёҳони тоҷик ҷалб мешаванд. ҳамин тавр дар рафти чунин хатсайрҳо сайёҳони хориҷӣ бо сайёҳони тоҷик ошноӣ пайдо мекунанд ва дар баробари ҳаловат бурдан аз зебоиҳои табиат инчунин бо ҳам муошират намуда дӯстӣ пайдо мекунанд. бо фарҳанги муомила ва меҳмоннавозии тоҷикона шинос мешаванд. ҳамзамон дар бораи дигар маконҳои тамошобоби тоҷикистон барои минбаъд рафтан ба он ҷо ва саёҳат ба дигар ҷойҳо маълумот мегиранд. ҳоло ки соҳаи сайёҳии мо дар ҳоли рушд қарор дорад, мо бисёр вақт хатсайрҳоямонро дар рӯзҳои истироҳатӣ ташкил мекунем. умедворем ки марҳила ба марҳила рушди сайёҳӣ дар кишвар нақшаи роҳандозии хатсайрҳои мо низ васеътар гашта, новобаста ба рӯзҳои истироҳатӣ ва корӣ бо ҷалби шумораи зиёди сайёҳон ба сайёҳати дигар маконҳои ҷолиби сайёҳӣ мебароем. ҷалби сайёҳон ҳоло вазифаи асосии мост ки сай дорем саҳми худро низ дар он гузорем. Максимальное развитие. ҳамин тавр пас аз чанде истироҳату мубодилаи таъссуроти ҳамдигар лавозимотҳоро ҷамъ карда ба ҷузданонҳо гирифтем ва барои покиза нигоҳ доштани табиат партобҳоямонро ғум намудем. дар охир аҳли хатсайр ҷамъ шуда барои хотира расми гурӯҳӣ гирифтем. ин саёҳат на танҳо як сафар буд, балки таҷрибаи ёдраси он буд ки табиат на танҳо ҷоест барои тамошо кардан, балки маконест ки дар он инсон метавонад истироҳат кунад ва аз тамошои табиат фарҳманд гардад. манзараҳои беназир, маконҳои мӯъҷизаноку муқаддас ва асрорангези кӯҳҳои баланд, таъми хӯрокҳои лазизи дар кӯҳсор омодашуда ин сафарро воқеан ҳам хотирмон карданд. биандагони азиз, умедворем ки аз ҷараёни сафари мо ҳамроҳи як гурӯҳ сайёҳон аз дохил ва хориҷи мамлакат ба ғору шахтаҳои асрорангези ноҳияи шаҳри нав ки дар ҳамкорӣ бо ширкати сайёҳии ватанӣ Амиртур роҳандозӣ гардид, таъссуроти рангин ва хотирмон бардоштед. пайгири нашрҳои навбатии барномаи сайёҳии варзишӣ аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бошед.